салом дӯстони азиз, хабарҳои наву тоза албатта барои молу рӯзғори халқ аз худи давлати урус, бародарои мо, дӯстои мо, ҳарче ки мо ба шумо тавсия метем, шумо тамошо кунеду бубинед, барои худатон лозимаро дар ҳамин рақамҳо занг мезанед. албатта ки барои шумо холодильник, кондитсионер, тамоми молу рӯзғоре ки дар кор аст, марамад ин ахтон аввал тамошо кунед, баъд дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бачо ина мошина боркинам сар кена номерои Тоҷикистон номерои Душанбенский ина складмон ина борои бачо борои ки Тоҷикистон рӯй мекунам. ина холодильникои фурӯшиам дорем. кадоми агар холодильникам заказ кана сум шамета мисол мебарем то Душанбе, Қурғонаи Панҷа, Колхозобода, Қимсангира, Фарнадора, вахш бохтар дастафка мекунем метем. ҳамин сум шамета то Тоҷикистон хидмат мебарем метем. холодильнико гарантия дора мисол 100% кор фармонда мегира мисол. ҳастан 14000, ҳастан 15-16000 ҳастан. якташ 18000, яташ навай пачкай 18000 да метем. ина кадоми да холодильник дар кор боша бачаҳо занг бизанед, хидмат упаковка мекунем, не фалга дорем. фалга хати упаковка мекунем, хишруак страхование мебарем метем бачаҳо. кадоми агар бо кадоми да диван, кресла, холодильник, стиральная машина, газ плита, велик, ҳамин чизе ки дар кор боша заказ кунад, мо хидмат мехарем мебарем то Тоҷикистон мебарем метем, хидмат дастафка мекунем, упаковкашка мебарем метем. кадоми чизе дар кор метавона заказ кунад. ина имрӯз 2 сентябр насиб куна рӯзи бозор да я 2 рӯз пас мошин мебуроям меравам. кадоми бордар ина марҳамат бачаҳо срочно занг бизанед. ва ногуфтанамона дӯстони азиз, анам рақамҳое ки шумо мебинед ширкати авиакаса марамад харидорӣ намоед. ба кадом давлате ки сафар мекунед дар хизмати шумоанд. билетҳои самолёт харидорӣ кунед ва ба тамоми ҷо сафар кунед. дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳо танҳо аз шумо занг задан ба билетҳои арзон дар ҳамин рақамҳо шумо метавонед ки дастрас кунед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дар куҷое бошед набошед, худованд ёру мададгортон.